Э вое, вое, кору бори хона гуфта хмона мезанем, мекушем, я чорта дам гирум. И чита зиндагию, и чита кори ҳавлию. Ё ич. О! Э, чорта диди. Ва! Чӣ балой? Чӣ чӣ шӯхӣ кардам, оча, оча. Чӣ кор кардасӣ? Ҳеҷ, як болиш мондам, иша ҷошда болиш мондам. Не, як хабари хуш дорам, оча. Чӣ хабар? Ҳам девори хонаи ку, ошхона, девол ай ку, девол. Ҳаваи тупаланги додармон чапа када. Кадом девола? Деволи ошхонаро. Ку буда? Одама диди, тормоз кар, тормоз кун. Девона шуд. Эй, одама диди ку, тормоз кун. Одама диди, тормоз кунам? Ҳа. Майлаш, майлаш. Ваҳ, бача, тупаланг? Ту чӣ баи девола чапа кардӣ? Ана ку отат меоя ку, ҳоли мекушатуна, фаҳмидӣ? Отам мара дига ҳечи гуфта наметавона. Барои чӣ? Барои ки ҳамун деволе ма гардондум ку, отам дар таки девол буд. Биёр, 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 ман худам фурома инҷа. Охир тоба кам, худо, чӣ ба хел одам ҳай? Ҳами Аҳмадҷон мемурад, дига одам рагард. Ма ки ҳавли қати коротати шинос кунам, вазифаот қати. Ана ин дарахта, худо раҳматӣ, мардаки ман инҷа ба шинондагӣ. Обаш нигоҳ кун, фаҳмидӣ? Қоқ шуд, об де, об бисёр шуд, қоқ кун, фаҳмидӣ? Ҳа, биё, рагард. Э худо, э, ҳами шумо ба ёд додан, ёд додан ҳеч нам. Рагард, ина, ина, ҳар саҳар обаша нигоҳ кун, фаҳмидӣ? Об туя нигоҳ намекунад. Рагар, ана Манижаҷон, шумо номатон Манижахона шумоя? Ин Аҳмадҷони ман ба зани дуюм ҳисоб мешед шумо. Якуминаша ман зада пеш карам. Барои чӣ пеш карам, медонед ми? Ана кори гуфтагия накарда, кори гуфтагия накард. Ман ки хуштоман, пока я живая, мегуфт. Барои ҳамиқа кораи гуфтагия кун. Ана аз ҳамун тараф сар карда рӯфта ин тараф ба мебиёӣ, фаҳмидӣ? Ҳар саҳар аз 6 то 6:20, фаҳмидӣ? 6:21 ки шуд, мурдам гуфтан гир, фаҳмидӣ? Ҳа, ту мана, Манижаҷон, шумо шаҳрӣ, а? Шумо Аҳмадҷон аз шаҳр гирифта омада. Ҳам ту модарҷон гуфт, камтар кор ёд дид. Ина инҷа боло ба танӯр ҳаст, танӯр. Ҳар рӯзи чоршанбе нон мебандӣ, фаҳмидӣ? А вайдафина ҳамон келина нон мебандӣ гуфтам, арғамчин ки нона баста мондасам уҷа. Нон мебандӣ ба маъне ки нон мепазӣ, фаҳмидӣ? А ана ин тараф, мана ин тараф, мана гову мол, гову мол ба нигаҳ кун, фаҳмидӣ? А нигаҳ кун ба маънее ки рафта алафша де. Аҳмадҷон нағзу ман гандами ё? Не, не, холаҷон, шумоям нағз. Холаҷон не, момаҷон ё очаҷон гумонам. Худо ба шукр, ман ин синни мубораки 76 ба расидам, ту боринаша ман ҳашташа дидагӣ, фаҳмидӣ? А давраҳои шумо бар ин будагӣ, лабата нагаз, лабата нагаз, имри. Давраҳои шумо ба ин будагӣ, мо кӯҳа зада чаппа мекардем. Шумо бошед, фақат ҳамин ина, ину сани, баъд ин хел телефоната хонаш сӯзад. Ҳолиам дар даста телефони, имри. Охи, бачатон занг мезана, холаҷон. Ки занг мезанад? Бачатон. Ки? Аҳмадҷон. Аҳмадҷон занг мезанад? Чӣ ба ман ба занг намезанад вай? И худои, раҳ ба дароварди, чӣ балода ба фикри ман бачи мана. Инаш ки, ина Аҳмадҷон омад. Ё мошини Аҳмадҷон немивай? Я бор бин чи? Не, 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 хола, милисая. Милисай? Тинҷӣ бошад, гап назан бо, фаҳмидӣ? Ман худам гап мезанам, даҳоната маҳкам кун. Омада ист аз тарафи худо. Ассалому алайкум, хола. Салому алайкум, салому алайкум. Тинҷӣ бошад, мукаҷон, шумо нағзми, дуруст ҳастед? Саломатӣ? Милиса а шумо? Бале. Муборак шавад. Саломат бошед. Ҳамин хонаи акаи Саъдӣ киҷода боша, холаҷон? Аз они ки? Саъдӣ. Саъдӣ, Саъдӣ? Бале. Баландтар гӯяд, як кайф кунам ма. Хонаи акаи Саъдӣ ҳаминҷода зиндагӣ мекарда. Ина ҳаминҷо мераведам, инҷа мана. Ана рост равед дарвозаи Саъдӣ ва ин пешонатон қити мезанед. Хоб, раҳмат. Оҳанин дарвозаи калон. Хоб, раҳмат. Хонаҳошам бинед, кобетон майла. Хоб, раҳмат. Ман гуфта будам ку офтоба ба доман пӯшида намешавад. Як рӯз не як рӯз ин Саъдӣ онаи зораша мебинад, гуфта будам ман. Ин Саъдии дузда охири охир қапидам. Барои чи як кас омадааст инҷа? Ха, якта ҳаминам епкара гирифта мебарад. Ин Саъдӣ яку фикр мекунад, ки ҳаққи мардумхӯрӣ хӯрда мегардад. Ой, давлат дар ғамчина сар метиҳад, сар метиҳад, баъд як кашола кунад, ки худоат ба набиёӣ. Ана ҳамин рӯз худо агар хоҳад ин Саъдия мебарам. Баъд аз як ҳафта 14 солаш метиҳанд. Ама хел нигоҳ кара меистад Саъдӣ. Чанд бор гуфтам, ту занаша намегӯӣ. Ана ин тараф 2 кило, ин тараф 2 кило, ин тараф 4,5 кило, ба худо. Чӣ охи? Чӣ чӣ нагӯ. Ранги аз они ту бижутерия нева, тиллои аз они вай занаш. Аку вай фикр мекунад, ки мо занҳо месӯзем. Ина ман ҳамин тӯй барафтем ку, ҳамаашо овезон карда рафтааст. Худди дига ягон кас надорад. Манам тилло дорам ку, ман намеовезам ку. Худо раҳмати подшо. Давраҳои пеш ха ин гапҳои монему Саъдӣ аку тамом онаи зораша мебинад. Худо агар хоҳад. Ман гуфтам ку меқапад, аммо дар оғоз ман гуфтам ин ай худ рафтанаш чӣ набуд. Майлиш тағоҷон, ҳатман биёй хона, тӯйда биёе. Хоб, хоб, ҷияни тағош, отата салом бику, ҳатман биём. Майлиш, нағз. Хоб. Э вай, ман намурам, оина нақапиданд, набурданду. Саъдӣ, 8 сол шуд ки мо мегардем. Ина исол мегирим та, ина исол мегирим та, исолам гирифтани нести мара. Хай, чӣ кор кунам охи? Пули зангирӣ надорам. Хумам ҳамин фикр зиқ шидам. Нигоҳ кун, ранг румби тунумбиам хиром шидам охи ман. Ман ина пеши гузаштам. Мегирӣ ма бигӣ, намегирӣ ман шу мекунам. Э, Манижа, э, Манижа. Э, кӯдако, э! О чӣ мекунед дарам тай тиреза? О яъне бесеному як и да ҳамин рӯзи якшанбеам ҷағи вақт, ҷағи вақт. Ота? Э, ота. Ҳа. Салому алайкум. Бира бачам, ҳам кӯдакоро тай тиреза нем ки намемонад да ҳамин абети гармам хоб кунӣ. Э, оли мерам ота. Як чӣ пурсум? Гуфтум ки ҳамин зан бигирӣ, тӯй кунӣ, чанд сум мешавад? Чанд сум мисол мепарад? Бачам, зангир шидаи чӣ? Охи, ҳамин 25 дурум дем, ҳамин қиди кӯчодам. Ҳама мегӯяд, туро отал кайдам метия, туро отал кайдам метия. Войни карда мегара, мега, буро отсу бугу зан бития тохи. Ба худо ай бароти изо мекашем дига қиди рада бурум. Бо 2 моҳ пас день рождения ман охи бо таблиғ мекунам ман. Ҳамаро гуфтум ки чанд сум мешавад туи арӯсӣ кунӣ? Чанд сум расход мешавад? Ҳо. Э бачам, чанд сум кур расход шиданша ку намедонаму, 35 сола ман то ҳозира қарзи тӯй макандестам.